طرز فکرانه مردم کمبغل فکر میکنم بعد میکنم بعد زبان میآموزم بعد پول جمع میکنم بعد این سپورت заниматься میکنم بعد خیلی این کارا میکنم خیلی بدتر امروز نشد то есть доимо откладывать на потом доимо بعد میکنم асбаби ки шумо доимо баъд мекунам гуфтан гирифтед не ки шумо медонед ки ҳаёти шумо ба ҳасб баъзе чизҳо ки ба ғайр аз худи шумо ягон кас ин кора намекунад ман як варақа гиреду нависта фуред як варақа гиреду маслиҳати ман як варақа гиред нависед сета проблемаи ҳаётатона нависед анакун оила кунед ҳамин сета проблема як сол пеш буд шумо ба ё не баъзе ҳамин пунктҳо 3 сол пеш буд ё не 5 сол пеш буд ман медонам ки буд агар шумо диққат карда буред мефаҳмед ки дар ҳақиқат ҳамин проблема ҳаёти шумо ба буд баъзе ин проблема 10 сол пеш буд шумо ба ҳозирам ҳай чиба шумо ҳозирам ва ҳал накардед чиба ки шумо постоянно фикронатон ҳамона зӯраш нарасидан аст роҳи ҳаллаша ёбад барои ҳамон шумо ман гуфтам ки майнаи сари одам ҳама тамбалтарин узви одам аст фақат ина оқиб мепартод баъд мекунам мардуми сарвандманд бошанд чӣ кор мекунанд тарзи фикранаи мардуми сарванд решительность то есть мегиранд ҳал мекунанд ҳалли кора мекунанд ман ҳамин проблема ҳаст диққаташон ҳамон ба ҷалб мекунанд фокусируются на это максимально диққат карда фокус вақте ки шумо фокуса направит мекунед диққататон ҳамон проблема направит мекунед шумо омӯхтани ҳавас сар мекунед вақте ки шумо натарсида чашми кушода ҳамин рӯбарӯ мешед вай проблема қатӣ шумо вая омӯхтан мегиред вақте ки вай чӣ қадар шумо омӯхтан гирифтед шумо ҳамин соҳаба доно шудан мегиред эксперт шудан мегиред профессионал шудан мегиред